салому алайкум бародаро, подписчикони азиз. Шумо дар канали Чокади ТВ мебошед. Ман имрӯз шумо дар Chexela контакти телефонои Android музика скачат карданро нишон медиҳам. Барои мо медуроем Play Market. Дар ҷои поиск менависем Meloman ва контакти скачат музику. Баъд поиска меҷиқем. баъд ҳар намудоши ҷо мебирояд ва ҳарфҳои англисӣ нависондагие ки аудио монагия делявеке ҳамаро интихоб мекунем. баъд установка мекунем. баъде ки установка кардем открита меҷиқем. вақте ки открит кардем иҷада шумода чӣ мепурсад? Парол логинови контактуна мепурсад. вақте ки парол логинтона нависонем вайти мекунем. ана ки вайти кардем, баъд ҳамон музикое ки дар контакти сахлан кардем дар страницатон ҳамон мебирояд. ина музикаҳои май хайфорат ина гӯш мекунем. ҳамон музикаи хутона маъқул шавад. ина се нуқтай, ин се нуқтаро меҷиқем. баъд скачат мебирояд. ин скачатро меҷиқем, скачат мекунад. тамом ҳамин кора бародарон. раҳмат барои диққататон. дар канали мо подписатсия карда набошем, подписатсия кунед. Лайк монед агар видео маъқул бошад. дар имо WhatsApp, Viber ба делитсия кунед. дар канали дигии мо ҳам подписатсия кунед. номи канали мо Black Heart Official. дар таи видео ссилкаша мемонад бародаро. ҳазор раҳмат барои диққататон. видеои нав интизор шавед.